جديد للريكو فيد راين جروب روما ام سي اقلك فايزو بدو دي جي رحمة الله. İşte Soloti Musiki, Bas Studio Friends Group Production. Oshik чашмакотум фаромӯш намешай ошиқда тагидон интизор буд ҳамеша яке ту соз мешай сабр дамашавизам ма тура дӯст медорум пушаймон намешам ҳолима бад меша рӯзе набинум черата ёди ишқи тура кинум чи ба ғамо дақиқата гузаронди дақиқата тонисти ма ғам дода эочаи ишқи сабра натонист хушбахт карда ту мегуфти аймон мешай да насиб мо чизе боша ма ёд кардам суханоша ҳатто хандиданоша ёд кардам бари забора ҳамун рӯзи боронира бисетка бари мактаб будам мухаш да ёдум меяд хурсанди будам ун рӯзум бетақдир будай ошиқ як рӯз хурсанд будак тамома исту пас ғама дид мара нагу мераема давно ман мехом кандан эгилаки дасти ама пажмурда шиди аҳсан ту дила даром пура кун намебиним ба нозакун да тагидам умри ман меравам ҳамешам нобуд ту дила даром пура кун намебиним ба нозакун да тагидам умри ман меравам ҳамешам нобуд биё ба сайғам нате дига надорум атоқат деглаки файзобода набудани накардим одат баъди рафтани лабом ёд кардай хандара ту шукади рафти ман нахостум дига духтара эглаки файзобод гули додагӣ ма эҳтиёт чикун ҳар вақте ӯ гула дидӣ маҷнуни девоната ёдиш кун рома ба сай ба ноза гуфта эҷод накун хушбахтӣ талабиш кун зиндагиша вайрон накун ин қадар дом эглаки файзобод ҳалолу ди қашабои бехобиву гиряҳом ҳалолу шояд аборат эҷоди хуб кардам душман пайдо кардам шави туюд болои мост нияти худкишӣ кардам камбағалам гуфта танам кардан репа хондам ханда кардан дастгирии мухлис ма дидам фикри шикастан ма кардан шояд ба репом кам кунам дарди ғарибову ошиқора тушу дориву ҳозирам шаҳрому дӯстут медора ту дила даром пура кун намебиним ба нозакун да тагидам умри ман меравам ҳамешам нобуд ту дила даром пура кун намебиним ба нозакун да тагидам умри ман меравам ҳамешам нобуд جديد